قصه نقل میکنیم درباره دایرکتور سیرک. مرحمت سیرکچو انکدوت پیشان اومد لایک زیر کنین. هیچ خیلی سعی روز میشه همه دیگه لباسا رو میپوشه داوده و اخفای کار. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногун меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалин тон 6500 рубл бонус медиҳанд. қисса нақл мекунем дарбораи директори сирк. марҳамат сиркачо анекдот писанд омад лайк зер кунед. ҳеч хеле саър рӯз меша ҳама дига либосҳоро мепӯшад давода ва ихфои кор. Директори сиркам форма адеш мепӯшад туфлиёро бигирем бипӯшим мага че хеле меша падоши туфли мекана дига настроениёш мекарда ай балконш нигоҳ мекунад рости хонаш я сапожни хай мехеза дига ҳичам не дига ҳамун туфлиҳои назмедигишай я чи падуш дорад чи бепадуш мера пеши сапожни. салому алейкум устодҷон, мо ҳамиҷа ҳамсоя мебахшӣ мо хак раисем ҳамин туфли назме дига ме падоши ҳамин перид устодҷон ҳамин реяд сознома кунем. устом ҳамин хел мебардора нигоҳ мекуне хай падош мега мекунем братан мегира аз по волот чи мемона туфлиро дар болои сапожни станоб чи мемона мехел хай усто абиш намехел мешинам ки мемона директор ҳамуҷа шустагӣ стол шуда усто падоша мемона меха мегира молотока мегира мехел падоша бизамуха заданда директори сирк ҳамахел нигоҳ мекунад сапожник намехел так ду круг сини пас салто мезана бо ду круг сини пеш мезана ҷошда мешина. И директори сирк мебина ҳамахел ҳайрон меша гуфта братан ма туда ҳайрону братан ма туда ҳайрону ти ихе талант чи дар кор сапожники давай байпага бихел биё сирки мада кор макини ти диди чи хел салтои зур мезани ти якумин одам меши хели сиркаҷ ма ҳушу айсирам рафт дидими салтои тира пага биё не гуфтай братан ма салтоза нестам просто вақте туфли тиро монду падошум бехзиданду молотоқти дар хоям зидам барои ҳаму сини пас салтото овурдам. ҳар лаҳзаи бузургай агар ҳар лаҳзае дар ёди вай бошӣ дар ёди худованд бошӣ ишонло раҳмон пешвои корот кушода мегарда ба тамоми орзу мароми зиндагӣ худованд мерасонад. марҳамат биродаро ба канори мо аз ин мулку манзили мо аз ин канори мо истифода бибаред. ин даргаҳи мо даргаҳи наумедӣ нест. ин як лаҳзаи ҳаёти ширин бо Шермаҳмади Ёвон.